Салом духтарам, акаса хуш омадем ба канали мо. имрӯз ман мехоҳам барои ифтор манту тайёр кунам. рӯзи ма инҷа 4 звола гирифтам, зволаи майда инҷада гирифтам, мондам дам гирифтесай. инҷада боша начинкаи ман ай фаршай гӯшти гов, пиёза через блендер гузарондам, гӯшта через мясорубка и камтар ҳози равғани растани ҳамроҳ мекунам, где-то 3 қошуқ борӣ, барое ки гӯшт чӣ надора, гӯшти беравғанай сочини биёфта, равғани растани ҳамроҳ мекунам. баъд 1 қошуқча намаку 1 қошуқча мурч ҳамроҳ мекунам. духтаро шумо ба таби дили худтон кадом зираворие ки худтонро мақулай метавонен ҳамоя шумо ҳамроҳ кунед. ман мурчу намак ҳамроҳ мекунам тамом. баъде ки ҳамаша ҳамроҳ кардем, хуршро омехта мекунем и мемонем то тунук кардани хамирмон. омехта мекунем ҳамаша. начинкаам тайёрайна, чиам хамирам тайёрай. ҷада уже ман ту қазонам гирифтам. ҳозир вайдам равған шакида, вақте ки печондам баъд мечинам шон. духтаро видео то охиша тамошо кунед. ман имрӯз шумода ду хабари хуш дорам. хоб охири видеода иншоалло ки ман ӯ хабарҳои хуша шумода мерасонам. инҷа духтара ки ма худаш тоқа мондагия, нигоҳ кунед, стулоя монда, инҷада мактаб бозӣ дора, автобус бозӣ дора, инҷа куклаоша мондаю худаш да инҷа катиё бозӣ дора, нози акашапаш мактабдан и худаш тоқа ки мона баъд ҳамхалӣ мекуна. кухняда ки ма кор мекунам, инҷада омада мешина, да пеши ма бозӣ мекуна. духтаро мо ба тунук кардани звола мегузарем. хай звола тунукния ҳама метавонад духтаро. духтар ин ҳама ман печондам, ака мемонам 40-45 дақиқада кришкаша мепӯшам, ака тайёр мешава. ҳозир боша духтаро ма бо сосиска в тесте мекунем. ҷада ман слоеное тесто дорум инаҳа. ҷа сосиска гирифтам, ҳозир тунук карда мепечонам.
духтаро якум хабари хуши мо инаияй пишак гирифтем мо пишаки турки ангорская порода. Кудаку бисёр хоҳиш кардан ки пишак бигирем. Ман метарсам рости гап хай маҷбур шидам розӣ шидам гирифтам. Рости гап намедонам чанд қакати метонам, барои ки ман бисёр метарсам. Ай паррандаам, ай ҳайвонам, ай ҳамаи чӣ ман метарсам. Хай мебинем кани яке одат мекунам. Хоб хабари хуши дими ма духтаро бо дастгирии шумо канали ма да спонсорство кушода шид. Раҳмат ба ҳар яктаи шумо духтаро ки дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен канали моя, видеои моя. Акнун подписчицаҳо метавонанд ки хоб спонсировать кунанд канали ма да бо да худи ман камтар зиёдтарак шава. Ин буд хабари дуюми ма духтаро. Раҳмати калон ба шумо ки ҳамеша бо мо ҳастед. Духтарам, мо барои сархрак панкейк тайёр кардесем. Хамирша кардам. Акнун инҷода як қошуқ ай ҳами хамир мерезему. Як қошуқчаги варёная сгушонка мерезем. Баъд ай болош боша бо як қошуқчаи дигар хамир бисёр бамаза мешава. Панкейко дурнуш начинкадор хушрӯҳак тайёр мешава ва хеле бамаза мешава. Кӯдакода хеле мақбул шидан. И панкейк аввал ман набудам, Дубайда будам, хоҳарам ҳам ҷода буд, хона монда барои кӯдако мекуна ёда мақбул шидай. Баъд ҳозир боша бо хоҳиш кардан ки ай ҳами панкейк кунем ва мо ина бо кардесем. Духтаро бои дигар рӯзай. Ҳозир ман иҷода мехоҳам ки оши арабӣ тайёр кунам. Барои ин ман ним кило гӯшта майда реза кардаму обда андохтам. Хоб ҷӯш омад, и кафкоша гирифтам. Акнун якта пиёза реза карда иҷода ҳамроҳ мекунам.
ду сабзии дигаре через терка гузаронда иам дегда ҳамроҳ мекунем. Як косада 2 қошуқ томатная паста мегирему, 3 қошуқ бори равғани растанӣ ҳамроҳ мекунем. Намаку зираворӣ медозем. Бо ман намаку мурч андохтам. Хушро омехта мекунему. 1 стакан об андохта и томата ҳал мекунем дар об. Баъд дег монда ҳамроҳ мекунем. Хоб дегда ки андохтем, кришкаша мепӯшему. Алови паста 1 соат мемонем ки буҷуша. Духтарои наибан 1 соат гузашт. 1 соат дар алови паст ҷӯшид, на ош қариб ки қоқ шид. Ҳозир ида мо 1 банка кукурузаву 1 банка гарох меандозем. Иҷада кукурузаи ма майда барои 2 банка гирифтам. Бо чӣ мекунам духтарон? Мирға иҷада мирғам бирён мекунам. Ҳамаи ие ки андохтем кукурузаву гароха бо кришкаша пӯшида 15 минути дига мемонем ки буҷуша. Баъд авқоти мо тайёр мешавад. Духтарона бринҷам тайёрай. Ҷада бринҷам пухтам ман. Хоб ҳозир болои ида шӯрбое ки кардем ай ҳамон мерезем. Мешава оши арабӣ. Баъд овуша боша духтарон метавонем ки 1 косада гирем. Овуша хӯроки якумборӣ истифода барем.